الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى این حلقه 65 از آموزش کلمة التوحید است و در این حلقه به شما در مسئله گوناگونی که تعلق به شرط صحت پنجمی کلمة التوحید دارد صحبت خواهیم کرد. اولین مسئله این شرک محبت است. زمانی که محبت همچون عبادت فهمیده شد، به شما بیان گشت که محبت نه فقط یک عبادت است، بلکه یکی از بزرگترین عبادت هاست که الله سبحانه و تعالی از ما طلب نموده است. فهمیده می شود که در این عبادت بعضی ها خطا رفته اند و به شرک دچار شده اند. برای همین هر کسی که در باب محبت شرک را انجام می دهد، این را شرک المحبه، شرک دوستداری گفته می شود. یعنی در محبت چیزی دیگری را غیر الله را به الله برابر می کند. اصل در این نمود شرک قولی سبحانه و تعالی هست که الله بیان می کند در سوره بقره 165: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذین آمنوا اشد حبا لله. و از مردم کسانی هستند که من دون الله، غیر از الله را به الله شریک قرار میدهند و همین غیر از الله را دوست میدارند چنانه که الله را دوست میدارند. و آنانی که ایمان آورده اند حب یعنی دوستداریشان سخت‌تر است بر الله. البته ما در این قسم آخر آیت که آنانی که ایمان آورده اند دوستداریشان سخت‌تر است نسبت الله، به شما دو معنی را از سلف بیان نمودیم. معنی اول این است که از مشرکان دیده الله را زیادتر و سخت‌تر دوست می‌دارند، و معنی دوم این است که از دوستداری مشرکان شرکشان را دیده مؤمنان الله را زیادتر دوست می‌دارند. بارک الله فیکم. پس حقیقت شرک در محبت این است که یک انسان غیر الله را دوست بدارد چگونه ای که الله را دوست می‌دارد. یک انسان غیر الله را دوست دارد مثل محبت الله، از محبت معبودات یا که از محبت طاغوت ها که بر وی پیروش بشود یا اطاعتش بکند از غیر الله سبحانه و تعالی، یا محبت دشمنان الله و دوستی و مهربانی و محبت کردن به دشمنان الله سبحانه و تعالی. انمین را میگن شرک در محبت. امروز این نمود شرک دیده می شود، مشاهده کرده می شود در بین امت اسلام. چقدر کسانی هستند که خود را مسلمان میگویند اما دشمنان الله را دوست دارند و به آنها محبت میورزند، تولیه اونها میکنند، دوستداری اونها میکنند، نصرتشان میدهند. سبحان الله. و چقدر انسان ها طاغوت ها را دوست میدارند و بعضشون بر طاغوت سجده میکنند، سخت پیروی میکنند، اطاعت میکنند. پس همه اینها در شرک محبت آمیخته شده اند و مشرک شده اند. پس ضابط محبت شرکیه چگونه است؟ ضابط یعنی دایره محبت شرکیه، آن دایره که محبت شرکیه را به من شما کاملا بیان میکند. علما چند چیز را ذکر کردند و گفتند که شرک محبت در درون همین چیز هاست، انحصار و جمعش در درون همین چیز هاست. یکمش دوست داشتن مخلوق که در برگیرنده خضوع، تذلل، یعنی انسان یک مخلوق الله آفریده را چنان دوست دارد که در نزد این انسان خود را پست حس کند، همیشه در حالت خواری و زاری باشد و умед ба ҳамин чиз бикунад, ба ҳамин махлуқ бикунад, дар назди ин махлуқ худро шикаста ҳис бикунад, рағбату раҳбату тарсаш, умедаш ва таваккалаш ба ҳамин махлуқ бошад, ин ширки муҳаббатро анҷом додааст ва мушрик шудааст. Дуввумин, ҳавою ҳаваси худро аз ҳама чиз пеш бигирад, дунёро дӯст бидорад. Яъне бубинед, ҳавову ҳаваси худро пеш бигирад ва дунёро дӯст бидорад аз муҳаббати Аллоҳ ва аз тоаташ. Яъне аз Аллоҳ дида ва аз тоати итоати Аллоҳ дида ҳавою ҳаваси худро, муҳаббати дунёро пеш бигирад. Ба монанди дӯст дошт муҳаббати мол ва ҷамъ кардани мол аз ҳама роҳу аз ҳама даромад, фарқе надорад ки ин аз роҳи ҳалол аст ё ҳаром аст ё инсонкушӣ аст, фарқе надорад. Бахил шудан дар болои моли дунё, машғул шудан ба моли дунё ва тарк кардани тоати Аллоҳ, ибодати Аллоҳ ба хотири ҷамъ кардани дунё. Ва ҳамин мақсуди сухани Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам аст ки мегӯянд: таиса абду динар, таиса абду дина дирҳам, таиса абду дина ин уътия минҳа ради ва ин муниъ минҳа сухит. Субҳаналлоҳ. Пас ба шумо ду-се маротиба такрор кардем, бори дигар ёдрас мекунем сухани Аллома Ибн Раҷаби Ҳанбалиро ки дар китоби Фатҳулбории худ мегӯянд: аломати пешгирифтани муҳаббати расул аз дигар муҳаббатҳо ва аз муҳаббатҳои тамоми махлуқ ин аст ки вақте ки сухани Расулаллоҳ ба дигар суханҳо ва амрҳо мухолиф меояд, сухани Расулаллоҳро итоат бикунед, пеш гиред ва дигар суханҳоро тарк бикунед. Ин далолат мекунад ки муҳаббати шумо нисбати Расулаллоҳ саҳеҳ аст. Ва дар зери ин ҳадис Ибни Раҷаби Ҳанбалӣ мегӯянд, дар зери таиса абдуддинар, ин ҳадис далолат мекунад ки мегӯянд ҳар касе ки ҳар чизеро дӯст бидорад ва итоат бикунад ва ба хотири ҳамин ҳаракат бикунад, қасдаш ва матлубаш ба хотири ҳамин бошад, пас бидонад ки бандаи ҳамон чиз шудааст ва ҳамон чиз маъбуда шудааст, илоҳаш шудааст. Субҳаналлоҳ. Севумин чизе ки дар дохили муҳаббати ширкия ҳаст, дӯст доштани он чизе ки Аллоҳ бад мебинад аз гуноҳ, ба монанди тамоми маосӣ, ё ки дӯст доштани душманони Аллоҳ, ба монанди дӯст доштани куффор, дӯст доштани ширк ва аз ин ҷумлаҳо. Субҳаналлоҳ, ки ин ҳама ба мо нишон медиҳад ки ин ҳама амалҳо дар зери чи аст? Муҳаббати ширкӣ аст. Зобити муҳаббати ширкӣ ҳамин аст: дӯст доштани махлуқ ва монанди дӯст доштани Аллоҳ, пеш гирифтани ҳавову ҳавасу дунё аз итоати Аллоҳ ва дӯст доштани он чизе ки Аллоҳ бад мебинад. Баракаллоҳу фикум. Ин муҳаббати ширкӣ аст, яъне мухолифи муҳаббати тааббудия аст. Мо гуфтем муҳаббат панҷ намуд аст: муҳаббати оддӣ, табиӣ, фитрӣ. Ин аввалин муҳаббат. Муҳаббати дуввум муҳаббати тааббудӣ, муҳаббати севум муҳаббати лузумӣ, яъне муҳаббати ма юҳиббуллоҳ, ва муҳаббати чорум муҳаббати ширкӣ ва муҳаббати панҷум муҳаббати ҳаром, муҳаррама. Намудҳои ширк дар муҳаббат. Албатта ширк дар муҳаббат ҳам мисли дигар ширкҳо акбар дораду асғар дорад. Баъзе аз намуди ширкҳое ки дар муҳаббат аст акбар аст, инсонро хориҷ аз миллати ислом мекунад, кофир мекунад, куфри акбар. Ва баъзе намудҳои муҳаббат, ширки муҳаббат ҳаст ки соҳибашро албатта кофир намекунад, ин куфрун дунал куфр ва ширки асғар аст. Баракаллоҳу фикум. Яъне ҳасаби муътақодоти инсон аст, вобаста ба ақидаи инсон аст ки дар муҳаббати ғайри Аллоҳ чӣ гуна муомила кардааст. Агар ғулув карда бошад, албатта ба ширки акбар мебарад. Масъалаи дигар инҷост ки ширк, ширки муҳаббат тааллуқи шадиде ба ширк дар рубубия дорад, ки дар ин масъала ду тоифае воқеъ шуданд. Тоифаи аввал ки дар ширки муҳаббат ва дар ширки рубубият воқеъ шудаанд, ин муаттала ва ҷаҳмия ҳаст, зеро ки инҳо инкори сифати муҳаббати Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала карданд. Муаттила ва Ҷаҳмия инкори сифати муҳаббат карданд ва ин мазҳаби ботили, фирқаи ботил Муаттала ва Ҷаҳмия мегӯянд, Аллоҳ дӯст дошта намешавад ва Аллоҳро, яъне Аллоҳро дӯст дошта намешавад ва Аллоҳ ҳам ҳеҷ касеро дӯст намедорад. Дӯст доштани Аллоҳ ва дӯст доштани Аллоҳ бандагонашро, ҳар ду тарафашро инҳо манъ карданд. Субҳаналлоҳ. Ва фирқаи дуввум, тоифаи дуюм, Ҷабрия ва Ҳулулия, ки инҳо соҳибони ваҳдатулвуҷуд мегӯянд, ки Аллоҳ куфрро ҳам ва маосию гуноҳро дӯст медорад. Субҳаналлоҳ. Ҳар дуи ин фирқа фирқаҳои ботил ҳастанд. Фирқаи Муаттала ва Ҷаҳмия инкори сифати муҳаббат мекунад ва мегӯяд, ки Аллоҳро дӯст доштан номумкин аст ва Аллоҳ ҳам ҳеҷ касро дӯст намедорад. Ин ботил аст, балки Аллоҳро дӯст доштан ин амри фарз аст ва Аллоҳ ҳам бандагонашро дӯст медорад, чӣ хеле ки оят ба ин далолат мекунад. Ва Ҷабрию Ҳалулӣ, ки мегӯянд Аллоҳ ҳам куфру ҳам маосиро дӯст медорад, ки албатта ин ғалат аст. Аллоҳ куфр ва маосиро бад мебинад. Баракаллоҳу фикум. Албатта дар баъзе оятҳо, масалан дар сураи Шуаро ояти 98, дар сураи Анъом ояти аввал ду калима омадааст, ки тааллуқ ба ширки муҳаббат дорад. Калимаи аввал нусаввикум, инро уламо мегӯянд тасвия, мусовот. Калимаи дуввум дар сураи Анъом яъдилун, алъудул мегӯянд, яъне ҳақиқати калимаи мусовот ва удул, оне ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар ин сураҳо зикр кард аз сифати мушрикон. Аллоҳ гуфт: из нусаввикум бираббил оламин, замоне ки баробар кардетум ба Робби оламиён. Сумма аллазина кафару бираббиҳим яъдилун, пас ононе ки куфр варзиданд ба Аллоҳашон удул карданд. Яъне дар ин ҷо тасвияти мушрикин ва маънои яъдилун, удул ва маънои мусово ин аст, ки мушрикҳо байни Аллоҳ ва байни ин маъбудони ки худашон сохтаанд аз илоҳҳои ботил дар муҳаббат баробар кардаанд. Чӣ гуне ки баъзе салаф, баъзе аз салаф дар маънои ин ҳар ду оят Шуаро 98 ва сураи Анъом ояти 1 гуфтанд. Яъне маънои ин оят ҳамин аст, ки мушрикон ҳам Аллоҳро дӯст медоштанд, ҳам ғайри Аллоҳ як ҳайкале сохтанд, як бутчае сохтанд. Ҳамин бут ва ҳамин ҳайкалро ҳам мисли Аллоҳ гӯё ки дӯст доштанд. Дар муҳаббат ғайри Аллоҳро ба Аллоҳ баробар карданд ва ду чизро мисли ҳам Аллоҳ ва ҳам ғайри Аллоҳро баробар дӯст доштанд, ки албатта ин ширк аст. Маънои ин оят нусаввикум ҳамин аст, яъне баробар кардед. Удул ҳам ба маънои баробарист, яъне баробар кардани ғайри Аллоҳ бар Аллоҳ, ки ин ширк аст. Баракаллоҳу фикум. Пас муҳаббати оддӣ, дунявӣ, табиӣ чӣ гуна муҳаббат аст? Зобиташ чӣ гуна аст? Яъне доираи муҳаббати дунявӣ табиӣ чист? То куҷост? Муҳаббати дунявии табиӣ то куҷо доирааш мумкин аст? Аввалан, муҳаббати табиӣ дунявӣ то ҳамон ҷо ҷоиз аст, ки шуморо аз тоати Аллоҳ ва аз муҳаббати Аллоҳ боз надорад. Ҳар муҳаббати ғайри Аллоҳе ки шуморо аз тоати Аллоҳ боз медорад, аз муҳаббати Аллоҳ боз медорад, ин муҳаббат муҳаббати ширкӣ мегардад, ё муҳаррам мегардад, ё ҳаром мегардад. Пас муҳаббати дунё ва муҳаббати табиию фитрӣ ҳамон муҳаббатест, ки шуморо аз тоати Аллоҳ машғул насозад, аз муҳаббати Аллоҳ шуморо масғул насозад. Дуввумин зобиташ, доирааш ин аст, ки муҳаббати дунявӣ ва табиӣ шуморо ба сӯи гуноҳу маъсияти Аллоҳ даъват нанамояд. Ҳар як муҳаббати ғайри Аллоҳе ки, Яъне муҳаббати дунявӣ, табиӣ, фитрие, ки шуморо ба сӯи гуноҳ, ба сӯи саркашӣ аз амри Аллоҳ даъват мекард, донед, ки ин муҳаббат муҳаббати ҳаром аст. Севумин робити муҳаббати дунявӣ ин аст, ки муҳаббати дунявӣ муҳаббате бошад, ки бо ҳамроҳиш хорӣ, ҳис кардани хориву зиллу худӯъ ба ягон махлуқ набошад. Яъне вақте ки ягон махлуқро дӯст медоред, шумо дар назди вай худро шикаста, дар назди вай худро хору залил ҳис накунед, балки ин ҳама сифатҳо нисбати Аллоҳ субҳанаҳу ва таала бояд анҷом дода шавад. Пас ин се шарти муҳаббати дунявӣ, муҳаббати табиӣ аст. Муҳаббати табиӣ шуморо аз тоати Аллоҳ боз надорад, аз муҳаббати Аллоҳ боз надорад, шуморо ба гуноҳу маъсият даъват нанамояд ва бо ҳамроҳиаш хориву залилӣ вуҷуд надошта бошад. Замоне ки яке аз ин чизҳо пайдо шуд, пас донед, ки муҳаббати табиӣ табдил ба муҳаббати ҳаром шуд. Баракаллоҳу фикум. Пас бидонед, ҳар як муҳаббате, ки ба хотири Аллоҳ нест, сабаби душманиву адоват мегардад ва табдил меёбад ба буғзу адоват. Чӣ гунае ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таала дар сураи Зухруф, ояти 67-ум мегӯяд: алахиллау явмаидин баъдуҳум либаъдин адуввун илла алмуттақин. Бахилҳо дар ҳамон рӯз, яъне рӯзи қиёмат, баъзешон ба баъзешон душмананд, магарам муттақиёну парҳезгарон. Яъне он инсонҳое, ки дар ин дунё дӯстиашон на ба хотири Аллоҳ буд, балки ба хотири молу дунё буд, дар рӯзи қиёмат ин дӯстҳо ба ҳамдигар душман хоҳанд шуд. Адовату душманию буғзашон дар рӯзи қиёмат аз онҳо зоҳир хоҳад шуд. Магарам муттақиён, ононе ки итоати Аллоҳро дар ин дунё карданд, амрҳои Аллоҳро ба ҷо оварданд ва аз наҳйҳои Аллоҳ, тарс аз Аллоҳ боз истоданд, инҳо дӯстиашон боқӣ мемонад. Субҳаналлоҳ. Ибни Аббос раҳимаҳуллоҳ, Ибни Аббос радиаллоҳу анҳу, саҳобаи ҷалил, мегӯянд: وهي في بغض المشركين لآلهتهم والعكس وزوال المحبة، ومثلها في قولهم فزيلنا بينهم. یعنی این آیات دلالت میکند به بغض مشرک ها همدیگرشان را، خصوصا بغض مشرک ها این معبودان باطلشان را و نابود شدن محبت در روز قیامت. هر کسی که در این دنیا غیر الله را پرستید، در روز قیامت دشمنش خواهد شد. خیلی که به این آیت دلالت: یکفرون بشرککم. پس اینچنین محبت های بدعی وجود دارد، به مانند محبت بدعتی صوفی. از محبت محرمه، از محبت حرام، این محبت صوفی که خودشان این نمود محبت را ساختند. که گویا هر کسی که به الله نزدیک می شود باید یک عشق شدید داشته باشد، که در این عشق محبت باید، در عشق محبت الله باید مست بشود، دیوانه بشود، رقص بکند و به حد برسد که دیوانه شود و مجنون شود. که البته این نمود محبت محبت محرمه هست و محبت بدعت است و این محبت محبت صوفی هست. خود صوفی اختراع کردند و پیدا کردند که در عشق انسان باید مست شود، دیوانه شود، و این چنین صوفی ها غلو کردند در محبت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و از همین جهت غلو کردنشان به رسول الله صفت های الوهیت را، صفت های معبود ربوبیت را به رسول الله دادند. سبحان الله. چه خیلی که ابن القیم الجوزی میگن در این امت همه فرقه هایی که به کفر و شرک واقع شده است از سبب غلو هست، نه از سبب تفرید، از سبب افراط است. صوفی ها عادتا وقتی که غلو در عشق الله کردن، غلو در عشق رسول اکرم صلی الله علیه وسلم کردن، در آخر صفت الله را ба Расулаллоҳ доданд ва дар ишқи Аллоҳ девонагӣ баъзе чизҳои дигарро ихтироъу пайдо карданд, ки дар охир ба куфру ба ширк онҳоро ворид кард. Субҳаналлоҳ. Пас ин дар ҳақиқат бидъати сохтаи суфиҳо буд. Тоифаҳое ки дар ширки муҳаббат воқеъ ҳаст, тоифаҳое ки ба ширки муҳаббат воқеъ шудааст, аввалинаш рофиза ва суфӣ. Субҳаналлоҳ. Зеро ки асли рофиза ва суфӣ дар ширкашон дар ширки муҳаббат аст. Дар ҳаққи имомҳояшон рофиза ғулӯ карданд ва мушрик шуданд. Дар ҳаққи Алӣ ғулӯ карданд ва Алиро илоҳ хонданд. Алиро гуфтанд, ки ту маъбуди моӣ, ту илоҳи моӣ. Ҳатто Алӣ радиаллоҳу анҳу ин инсонҳоро сӯхтанд, дар оташ сӯзониданд. Ва инчунин суфиҳо ғулӯ карданд дар муҳаббати Аллоҳ ва ширкҳоро ба вуҷуд оварданд. Дар муҳаббати Расулаллоҳ ва ширкҳоро ба вуҷуд оварданд. Субҳаналлоҳ. Чӣ хеле ки як аз шайхҳои суфӣ Тиҷонӣ мегӯяд, аз бузургтарин шартҳое ки байни мурид ва байни шайхаш ҷамъ мешавад ин аст, ки мурид чунон шайхро дӯст дорад, ки ҳеҷ касеро ва ҳеҷ зотеро дар қалбаш инчунин дӯст надорад. Яъне шайх барои мурид ин чи аст? Илоҳ аст. Аъузу биллаҳи мин залик. Ва албатта дар ҳалқаҳои шинохти суфӣ, тасаввуфшиносӣ мо ин ақидаҳои ботили суфиро ба шумо дар гурӯҳи шинохти фирқаҳо баён хоҳем кард. Дуввумин фирқаҳое ки дар масъалаи муҳаббати ширкия воқеъ шудаанд, ширкулмуҳабба воқеъ шудаанд, ин уббаду дунё, дунёпарастон, бандагони дунё ва бандагони шаҳвату ҳавову ҳавас ҳастанд. Чӣ гуне ки Аллоҳ дар сураи Фурқон ояти 43 мегӯяд: араайта ман иттахаза илаҳаҳу ҳаваҳ. Оё дидӣ касеро ки маъбудашро ҳавои худаш гирифтааст? Яъне ҳавои худаш, ҳаваси худашро маъбуд гирифтааст. Бале, дар ҳайрат намонед, ҳамчунин аст. Бисёр ҳастанд инсонҳое ки илоҳашон, маъбудашон анамин нафсашон ҳаст, ҳавову ҳавасашон ҳаст. Аммо донед, ки ин намуди ширк аз қабили ширки асғар аст. Инсонро яку якбора ба ширки акбар намебарад. Яъне касе ки пайравии ҳавову ҳаваса шудааст, мо инро яку якбора намегӯем, ки ин мушрики акбар аст. Замоне ки мусалмон аст, намозхон аст, аммо пайравии ҳаво шудааст. Ин аз қабили ширки асғар аст, аммо дар баъзе ҳолатҳо инсонро, соҳибашро ба куфри акбар ё ширки акбар мебарад. Ва ин аз сабабаш ва маноташ ширки аз ширки ирода ба вуҷуд меояд. Ва севумин фирқа ва гурӯҳ ва ҷамоате ки дар ширки муҳаббат воқеъ шудаанд, инҳо дӯстдорони куффор, мутаваллина лилкуффар уламо мегӯянд ба забони арабӣ, яъне дӯстгирандагони куффор. Куффорро дӯст гирифтаанд ба қалбашон ва инчунин куффорро нусрат медиҳанд. Ҳар касе ки кофирро дӯст дорад, ҳар касе ки кофиронро дӯст дорад, ҳар касе ки кофиронро кофир нагӯяд, ҳар касе ки кофиронро нусрат бидиҳад, бидонад, ки ин дар ширки муҳаббат воқеъ шудааст. Субҳаналлоҳ. Пас ҳар касе ки муволӣ, яъне дӯстгирандаи ғайри Аллоҳ бошад ва дӯстгирандаи ғайри дӯстони Аллоҳ бошад, ба таҳқиқ ширкро анҷом додааст. Ва ин ширк дар ширки муҳаббат аст, дар қисми ширки муҳаббат аст. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Оли Имрон ояти 28 мегӯяд: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه. یعنی муъминҳо касоне ҳастанд, ки кофиронро дӯсти худ, авлиёи худ намегиранд. Ла яттахид, намегиранд муъминон кофиронро авлиё аз муъминон дида. Яъне муъмин касест, ки муъминро дӯсти худ мегирад, кофирро дӯсти худ намегирад. Ҳар касе ки кофирро дӯсти худ гирифт, фалайса мин Аллоҳ фи шей, дар назди Аллоҳ ҳеҷ қадр қимате надорад. Ва инчунин Аллоҳ дар сураи Моида ояти 51 мегӯяд: я айюҳа аллазина аману, эй ононе ки имон овардед, ла таттахизу лyaҳуда ваннасора авлия, яҳуд ва насороро авлиёи худ, дӯсти худ магиред. баъдуҳум авлияу баъд ва ман ятаваллаҳум минкум, ва ҳар касе ки аз шумо онҳоро дӯсти худаш қарор медиҳад, фаиннаҳу минҳум, пас ҳамон аз онҳост. Яъне ҳар мусалмоне ки кофирро дӯст медорад, ин ҳам мисли онҳо кофир шудааст. Субҳаналлоҳ. Уламо дар ин ҷо мегӯянд, аз осорҳои маънои муволоти куфор ин аст, ки яъне дӯст доштани куфор, нусрат додани куфор, даъват кардан ба сӯи куфор, ба ақидаи онҳо, мувофиқати эътиқодоту нақшаҳои куфор ва зиндагӣ карданро афзал донистан дар байни куфор. Ин ҳама маънояш дӯстдории куфор аст. Ва чорумин фирқае ки дар масъалаи ширки муҳаббат воқеъ шудааст, ин ҷаҳмияву муаттила ҳаст, ки мегӯянд Аллоҳ субҳанаҳу ва таолоро ҳеҷ кас дӯст дошта наметавонад, яъне Аллоҳ дӯст дошта намешавад ва Аллоҳ касеро ҳам дӯст намедорад, ки албатта ин ақида ақидаи ботил аст ва бо ҳамин ақида ба ширки муҳаббат воқеъ шудаанд. Субҳаналлоҳ. Пас баракаллоҳу фикум, бидонед, ки зиёданд касоне ки иддао мекунанд, даъво доранд, ки онҳо аз аҳли тавҳиданд ва аз аҳли муҳаббаткунандагон ба Аллоҳ ҳастанд. Вақте ки назар мекунем, ин муҳаббаташон муҳаббати макзубаву дурӯғин аст. Барои ҳамин уламо ҳатто як боберо ҳам зикр карданд: ҳоли иддаокунандагони тавҳид аз асҳоби муҳаббати макзуба, яъне ҳоли касоне ки худро муваҳҳид меноманд ва худро ошиқони Аллоҳ меноманд, дар ҳолате ки ин дурӯғ аст. Аввалан бидонед, ки аҳли тавҳид ла илаҳа иллаллоҳро ҳам бо қавл ва ҳам бо амал ва ҳам бо эътиқод дӯст медоранд. Ва аммо аҳли ширк замоне ки аз тавҳид хабарашон меёбад, аз аҳли тавҳид сухан меравад, аз тавҳид сухан меравад, баданашон ба ларза меояд, ба сӯзу гудоз меояд. Аҳли ширк ширкро дӯст медоранд ва он даъво ва он иддаое ки аз муҳаббати Аллоҳ, муҳаббати тавҳиди Аллоҳ, муҳаббати итоати Аллоҳ, муҳаббати ибодати Аллоҳ мекунанд, ҳамааш даъвои дурӯғин асту даъвои ботил аст. Яъне имрӯз мо мушрикҳоеро мушоҳида мекунем, ки қабрпараст аст, ҳайкалпараст аст, тоғутпараст аст, аммо бо даъво мекунад, ки муҳаббати Аллоҳ дорад, муҳаббати тавҳид дорад, муҳаббати ибодати Аллоҳ дорад. Мо мегӯем, ки ин муҳаббаташ муҳаббати ботил асту дурӯғ асту козиб аст, зеро ки Аллоҳ дар сураи Зумар ояти 45 мегӯяд: ва иза зукира Аллоҳу ваҳдаҳу ишмааззат қулубу аллазина ла юъминуна билохира ва иза зукира аллазина мин дуниҳи иза ҳум ястабширун. Ҳар замоне ки ягона зикри Аллоҳ зикр карда мешавад, баён карда мешавад, ононе ки ба рӯзи охират имон надоранд, қалбҳояшон месӯзаду меларзад. Аммо замоне ки ғайри Аллоҳ зикр карда мешавад, онҳо ҳамаашон башорат медиҳанд. Аҳли ширк ҳамин тавр ҳастанд. Вақте ки дар назди мушрик дар бораи тавҳид суҳбат мекунӣ, дар назди мушрик дар бораи аҳли тавҳид суҳбат мекунӣ, дар бораи муваҳҳидин суҳбат мекунӣ, дар бораи маънои ла илаҳа иллаллоҳ нафю исбот суҳбат мекунӣ, баданаш ба ларза меояд, ғазабаш меояд. Замоне ки аз қабрпарастиву авлиёпарастиву дигар аз ширкиёт сухан мекунӣ, ҳама ба рӯйҳои кушодаву чеҳраҳои кушода башоратдиҳон сухани туро гӯш медиҳанд. Ва дар ҳақиқат Аллоҳ дар ин сураи Зумар ояти 45 рост гуфт. و الله راستگوینده ترین راستگویان است. و کیست آنی که راست بگوید بجز الله؟ الله یگانه راستگوست که همیشه سخنی راست و مفید و پرمعنا گفته است. پس هر کسی که تأمل به حال مشرک زمان خودش بکند یا تأمل و اندیشه به حال مشرکان تاریخ های گذشته بکند، در همه زمان و مکان میبیند که این مشرک ها را انمین صفتی که الله اونها را بیان کرده است جمع میکند. یعنی همه این مشرکان، همه مشرکان، مشرک های گذشته و امروزه در زمان ما هم میبینیم که وقتی که از اهل توحید سخن میرود غضبشان میاد، وقتی که از اهل شرک سخن میرود خوششان میاد. و چقدر از قبر پرستان امروز در مسجدها میشینند، گویا که عبادت میکنند، زهد میکنند، اما قلبهایشان زیق است و تنگ است. در درون مسجد زیقند، تنگند، در درون حلقه های توحید نشسته نمیتوانند، اما وقتی که در نزد قبر نشستن اونها خوشحالند، زیرا که اونها مشرکند. سبحان الله. و چقدر از تمجید کنندگان و چقدر از لاف زنندگان طاغوت پرستندگان، طاغوت پرستان و کسانی که به حکم غیر الله حکم میکنند و الحاد و شرک را انجام میدهند، این عملشان را از ترقیات و از پیشروی و از یک عملی عجایب و غرایب و خوب حس میکنند، در حالتی که به حکم الله در بالایشان وقتی که حکم شد دلشان زیق می شود. یعنی خودشان را مسلمان میگویند اما به حکم الله حکم کردن را بد می بینند، از حکم الله دلشان می لرزد. وقتی که رجم زناکار را می بینند بدنشان می لرزد. امروز در اینترنت ها می بینید در افغانستان یک جماعت از جماعت مسلمان یک زناکار را که ثیب بود رجم کردند، یا که یک زن، یک جوان دختر، جوان پسر را که در زدند، همه مسلمانند لیکن بد میبینند، میگن که این عملشان وحشیانه است، بدشان میاد. اعوذ بالله، این حکم قرآن است، اما از حکم غیر الله خوششان میآید. پس اینها کیهایند؟ و چقدر از اونهایی که کافران را دوست میدارند، موالات بر کافران دارند، دوستداری و نصرت میدهند کافران را، هم دوست میدارند هم نصرت میدهند ملحدان را. وقتی که کافر و ملحد را میبینند خوشحال میشوند، به اونها هدیه ها میدهند و به این کافرها دوستی میکنند و به کافر صداقت و مهربانی دارند. اما زمانی که اهل توحید را میبینند، اهل سنت را میبینند، اهل جهاد را میبینند، قیامتشان قائم می شود و در اینها نشانه های کفر صریحا آشکارا واضح می شود و آشکار و صریح به اهل توحید، به اهل سنت دشمنی می کنند، مسخرهشان می کنند، قتلشان می کنند، دشنامشان می دهند. سبحان الله. و با همه راه با اهل توحید دشمنی می کنند، با زبان و با قلم و با یراق و با این همه ای راه ها. سبحان الله. و چقدر امروز مرجئه ها به وجود آمده اند که شرک و اهل شرک را عذر می دهند، میگن که اینها نفهمیده اند، اما زمانی که بر بالای مؤمن نظر کردند، این مرجئه ها زمانی که به مؤمن یک موحد روبرو شدند، به این موحد با قهر و با غضب نظر میکنند. اینها کسانی هستند که عزتشان اعزاء علی المؤمنین هستند، عزتشان در بالای مؤمنان است، اما در نزد کافران و مشرکان و مرتدان و منافقان خوار و ذلیلند. مرجئه ها همینانند. چقدر امروز مرجئه هست که در نزد کافر خوار و زار و залил аст, аммо дар назди муъмин ҳайбати худро мехоҳад ки нишон бидиҳад, иззати худро мехоҳад ки нишон бидиҳад. Ин мурҷиаҳо хавориҷ ва кофиркунандагони аҳли тавҳид ҳастанд, аммо мурҷиатулғулот бо ҳамроҳии муртаду мушрикин ҳастанд. Яъне ин мурҷиаҳои навпайдо, мурҷиаҳои муосир ба аҳли тавҳид мисли хавориҷ муомила мекунанд ва аҳли тавҳидро кофир мегӯянд ва ғайра ва ғайра, ва аммо муртаддинро узр медиҳанду мушрикинро мусалмон медонанду ва ғайра. Ҳатто баъзе ин мурҷиаҳо ба ҷое расида аст, ки ҳар касе ки уббадулқубур, бандаҳои қубур, қабрпарастонро аз ғулоти суфӣ кофир бигӯяд, аз мушарриину қонунсозонро кофир бигӯяд, ҳокимони ғайри Аллоҳро, ҳукмкунандагони ҳукми ғайри Аллоҳро кофир бигӯяд, ҳар касоне ки кофирро дӯстӣ бикунад, онҳоро нусрат ба болои мусулмон бидиҳаду музоҳир бидиҳад, онҳоро кофир бигӯяд, ин мурҷиаҳо баромадан инсонҳоро, ин гуна инсонҳоро хавориҷ мегӯянд. Субҳаналлоҳ. Чӣ гунае ки Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, мизон инқилоб шуд, қаллабул умур, яъне ҳар як чиз ҷои худашро иваз кард. Мурҷиа ба ҷои ин ки ба куффор душманӣ бикунад, ба аҳли тавҳид душманӣ мекунад. Ба ҷои ин ки ба бандагони қабрпарастагон душманӣ бикунад, ба аҳли тавҳид душманӣ мекунад. Бадали ин ки муртаддони кофиронро такфир бикунад, аҳли тавҳидро такфир мекунад. Пас бидонад, ки ҳамаи ин касоне ки зикр карда шуданд, ҳамаи ин фирқаҳое ки зикр карда шуд, пас баракаллоҳу фикум, бидонед ки ҳамаашон хусуму тавҳид ҳастанд, душманони тавҳид ҳастанд, душманони аҳли тавҳид ҳастанд. Дар ҳама замон ва дар ҳама макон ана минҳо душманони тавҳид ҳастанд. Назар ба таърихи Муҳаммад ибни Абдулваҳҳоб бикунед, бибинед ки чӣ қадар рофизаҳо, суфиҳо, хавориҷҳо ва инчунин мурҷиаҳо таъна заданд ба Муҳаммад ибни Абдулваҳҳоб ва Муҳаммад ибни Абдулваҳҳобро такфирӣ ва инчунин Муҳаммад ибни Абдулваҳҳобро таънаҳову ва ғайра карданд. Ва имрӯза мурҷиаҳоям мисли пештара мурҷиаҳо амал карда истоданд ва кам нестанд. Пас баракаллоҳу фикум, муҳаббати Аллоҳ зарур аст ва тарки муҳаббати ғайри Аллоҳ ҳам зарур аст ва воҷиботе аз воҷиботи дин аст. Ва ин ҳама фирқаҳои гурӯҳҳо ки ба шумо зикр карда шуд, аз фирқа ва гурӯҳҳову манҳаҷҳои ботил, ҳамааш касоне ҳастанд ки муҳаббати Аллоҳро тарк намудаанд, ба забонашон доранд, аммо вақте ки ба амалашон назар мекунем, душмани муҳаббати Аллоҳ, душмани Аллоҳ, душмани тавҳид, душмани аҳли тавҳид ҳастанд, душмани ҳукми Аллоҳ, душмани дини Аллоҳ ҳастанд. Баракаллоҳу фикум. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أرانا نفاقهم وعورهم وعرفنا كفرهم في لحن أقوالهم، وإن على هذه النعمة لربنا ومعبودنا من